Рӯзтон ба хайр бошад, бародаро ва хоҳарои азиз. Умедворам, ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз чоршанбе, 9 апрели соли 2025. 100 доллар баробар ба 1088 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1190 сомонӣ. Бародаро, мисли ҳарвақта аз шумо фақат як хоҳиш, як дастгирӣ: дар видео лайк, ба канал подписаться. Тамом. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 126 сомону 80 дирам. Ин ҳам хабари хуб аст. Ноумед намешавем, иншалло, ки рубл боло хоҳад шуд. Ба ҳаминаш бояд шукргузор бошем. Салом, дӯстон! Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи Ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.